ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Ин барномаи навбатии дониш сипар аст. мавзӯи имрӯзаи ин барнома чунин ном дорад: нақши васоити ахбори омма дар баланд бардоштани сатҳи огоҳии коргарон ва насли ҷавон оид ба андеша ва ҳадафҳои хариду фурӯши одамон. ба сифати коршиноси барнома дар ин барнома иштирок доранд Шоҳрухи Саидҷафар, унвонҷӯи кафедраи сиёсатшиносии донишгоҳи давлатии Кӯлоб. аввал дар бораи ҳамин мавзӯъ камтарак шумо кушоед. Ташаккур. баъд бо суҳбати худро ба дигар атрофида. Ташаккури зиёд. Дар раванди глобализатсионӣ ояндаи давлатҳои миллӣ ва ҳаёти инсонӣ алахусус дар асри 21 зери хатар мондааст. Яъне аз ҳар ҷиҳат ба инсон таҳдидҳо, хатарҳо рӯ ба рӯ шуданд, ки инсон дигар роҳи зиндагӣ кардан ё ин ки ба мақсадҳои худ расидан ё ба ҳадафҳои худ расиданро ҷустуҷӯ мекунад. Имрӯзҳо яке аз проблемаи ҷиддие ки на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ имрӯз паҳн шудааст, ин масъалаи хариду фурӯши одам аст. Хариду фурӯши одам баъд аз гардиши силоҳ, яъне хариду фурӯши силоҳ ва масъалаи терроризму экстремизм дар масъалаи даромад дар ҷои сеюм меистад. Яъне имрӯз манфиати зиёди давлатҳои абарқудрат ва ё нафароне ки дар сари анамон мизҳо ё ин ки дар пушти пардаҳои нишастанд, ки манфиатҳои зиёдеро ба даст меоранд. Ва имрӯз мо шумо шоҳид ҳастем, ки имрӯз давлатҳои абарқудрат сарватҳои зеризаминӣ ва дар маҷмӯъ сарватҳои худро фаровон истифода мебаранд. Шумо низ огоҳ ҳастед, ки вақте ки сарватҳои зеризаминӣ фаровон истифода бурда шуд, пас ин маънои онро дорад, ки баъд аз 50 ё 100 солаҳо ин сарватҳо ба нестӣ рафта мерасанд. Ва ин давлатҳо, алахусус давлатҳои абарқудрат, як нақшаро пеша карданд: аз ҳисоби дигарон зистан. Яъне имрӯз амалҳои террористиву экстремистӣ, хариду фурӯши силоҳ ва дар навбати дигар хариду фурӯши одамро дар ҷои навбатӣ мемонанд ва манфиатҳои худро ё амнияти озуқавории шаҳрвандони худро аз ҳисоби ин ба пеш мебаранд. яъне ин зуҳуроти ҷаҳони имрӯза аст. Бале, имрӯз шояд аксарияти ҷомеа дарк нанамояд, ки ба хариду фурӯши одам чӣ дохил мешавад. Албатта баъзеҳо андеша доранд, ки танҳо ба хариду фурӯши одам узвҳои инсонӣ дохил мешавад. Не, ба хариду фурӯши одам дохил мешавад танфурӯшӣ, зӯроварии касе аз болои дигаре ё ҳуқуқу озодиҳои инсонро маҳдуд кардан ва ё бале шаҳрвандоне ки дар муҳоҷират ҳастанд ё ин ки дар дохили кишвар истисмор мешавад меҳнаташон, ин ба хариду фурӯши инсон дохил мешавад. акнун нақши вао чӣ хел аст дар огоҳии мардум? Бале, ташаккури зиёд. Имрӯз масъалаи васоити ахбори омма баъд аз яъне дар охирҳои асри 20 ва аввалҳои асри 21 нақши васоити ахбори омма дар тамоми самти фаъолияти инсонӣ ва дар тамоми системаи сиёсӣ таъсир мерасонад. Ва имрӯз беҳуда нест, ки васоити ахбори оммаро низ шохаи чоруми ҳокимият мегӯянд, зеро он метавонад ҳамаҷиҳата, ҳам аз ҷиҳати сиёсӣ, фарҳангӣ, ҳуқуқӣ ва дар маҷмӯъ дар тамоми соҳаҳои ҳаёти инсонӣ таъсир расонад. Ва васоити ахбори омма ӯҳдадор аст, ки барои ҷомеа, на танҳо ҷомеаи тоҷикистонӣ, балки барои тамоми ҷомеа тавонад, ки ин масъаларо кушоду равшан ва саривақтию саҳеҳ расонад. Имрӯз дар баробари оне ки созмонҳои гуногуни байналмилалӣ, алахусус созмони байналмилалии муҳоҷират, салиби сурх ва дигар созмонҳое ки имрӯз фаъолият мекунанд ва кӯшиш доранд, ки проблемаи хариду фурӯши одам аз байн бурда шавад, вале боз ҳам ҳамон давлатҳои абарқудрат ва ё нафарҳои манфиатхоҳ ин масъаларо ҳам маблағгузорӣ мекунанд, гӯё пардаеро дар болои чашми мардум мегузоранд, ки мо оиди ин масъала мубориза бурда истодаем, вале дар навбати дигар аз пушти парда фаъолияти самараноки худро ва манфиатҳои дилхоҳи худро ба даст оварда истодаанд. нақши ваъои Тоҷикистон дар огоҳии мисол насли ҷавону коргарон ҳамин ҳадафу манфиатҳои мисол ҳамун хариду фурӯши одамонро чӣ гуна аст? инҷо мо пурсиши телевизионӣ гузарондем, андешаи тамошобинро мефаҳмем. марамад.
راستی که تای چند سال ما ویدی مطالعه مجله ها و دیگر سر کار داریم میخونیم آبونه هم هستیم براستی من قریب که ویدی خرید فروش آدمان در همین از طرف ژورنالیستان راستی که دقت جدی داده نمیشه قریب که در بعضی در صحیفه های مجله ها مثل ما هیچ کردگی نیست ما بسیار گازت ها مجله ها میخونیم در این مسئله و نخوردیم خیلی مقاله برمگه خیلی من خوندم انا که همه گپا میگم که فریب میکنن آدم ها را به هر راه گوناگون میبرن خیلی اولی هم کمه امی مسئله در نوشتن کمه متریال من آدم هایی که میخونن بسیار میخونن همو میفهمن کرو را این دیگه اومه این خلق نمیفهمه برای که کمه دور به همه متریال کم میبره در گازیتو در گازیتوی اومد تاجیکستان همه نمود داشته албатта имрӯз дар ҷомеаи тоҷикистонӣ аксарияти ҷомеа хабар надорад ки худ хариду фурӯши инсон чӣ аст. воқеан ҳам имрӯз васоити ахбори омма намедонам аз кадом сабаб бошад шояд худ кормандони васоити ахбори омма масъалаи хариду фурӯши одамро ба пуррагӣ дарк накардан ки гузоришҳо ё ин ки намедонам як маҳфилҳоеро ба роҳ монанд то ҷомеа огоҳ бошад аз ин чиз ва ё дар навбати дигар ҳаминро бояд қайд намуд ки имрӯз на танҳо мо шумо бояд дар навбати аввал донем ки ба васоити ахбори омма телевизион радио газета журнал маҷаллаҳо дохил мешаванд. имрӯз баъзан ҳолатҳое мешавад кам дида мешавад ки дар телевизион гузоришҳо ё видеороликҳо вобаста ба хариду фурӯши одам ё инсон дида мешавад вале дар газетаву маҷаллаҳо ё журналҳо умуман қариб гӯем ки ба чашм намерасад ва чӣ бояд кард имрӯз албатта фаъолият дар ду самт ё аз ду тараф мешавад яъне мақоле ҳаст дар мо тоҷикҳо ки аз як даст садо намебарояд дар навбати дигар бояд давлат низ уҳдадор аст ки нафароне ки аз хариду фурӯши одам зарар дидаанд онҳоро таъмини амнияташонро ва таъмини ҳуқуқу озодиҳои онҳо амнияти онҳо ва дар навбати дигар ба манзили истиқомати онҳоро таъмин кунад ва ё рӯзғори онҳоро ба пуррагӣ муҳайё кунад ва аз тарафи дигар давлат боз вазифадор кунад ё худ рӯзноманигорон вазифадор шаванд ки рафта аз ин ҳол огоҳ шаванд ва барои ҷомеа таблиғу ташвиқ кунанд ки давлат вобаста ба масъалаи хариду фурӯши одам имрӯз чӣ корҳоро ба анҷом расонидааст. вақте ки як садо мебарояд як нафари дигар ин масъаларо пайгирӣ мекунад дигар проблемаҳои масъалаи хариду фурӯши одамро яъне барои ҷомеа мерасонад. шорух барои чӣ таваҷҷӯҳи васоити ахбори омма кам аст нисбати хариду фурӯши одам дар рӯзномаҳо? бале имрӯз бояд қайд намуд ки масъалаи хариду фурӯши одам проблемаи нав аст ва аксарияти ҷомеа низ аз ин чиз огоҳ нест ва ҳаминро бояд гуфт ки ба назар мерасад ки худи рӯзноманигорон ва анамон нафароне ки дар васоити ахбори омма кору фаъолият мекунанд аз ин масъала огоҳ нестанд. масалан ман чандин маротиба бо рӯзноманигорон вохӯрдам ва мехостам ки барои онҳо ҳатто пешниҳод кардам ки биёед дар масъалаи хариду фурӯши одам як барномаи телевизионӣ ё ин ки ягон мақолаи илмие нависем. ҳатто худ бештаре аз онҳо огоҳ нестанд ки худ чӣ аст хариду фурӯши одам ва аз ман суол мекунанд ки чӣ аст. ман барои онҳо мефаҳмонам ва баъдан проблемаро актуалӣ буданашро дарк мекунанд ва эҳсос мекунанд ки ҳамин чиз воқеан ҳам дар кор аст ва дар навбати дигар намедонам шояд аз ҳисоби ҳароси худи рӯзноманигорон бошад ки наметавонанд ки ҳамин чизро дарк намоянд ва ё дар навбати дигар проблемаро ба тарзи дурусташ дарк накарданд ки барои тамоми ҷомеа онро бирасонанд. нафаре ки масъаларо худ дуруст дарк намекунад пас наметавонад ки барои дигарон онро фаҳмонад. ин лаҳза гузориши телевизионӣ аст. биед тамошо мекунем гузориш.
зафар муродов хабарнигори рӯзномаи ҷамъияти сиёсии кулябская правда дар бораи зуҳуроти номатлуби ҷаҳони имрӯза хариду фурӯши одамон хабар дорад. ҳангоми дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар хориҷи кишвар қарор доштанаш ӯ худаш дучори ин ҳодиса гаштааст. худам мисол як замоне гуфтам мумкин ки мавриди ҳамин хел як чӣ гӯям хушунат қарор доштам. вақте ки ба ҷумҳурии Украина ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтем ҳамроҳи 137 нафар ҳамон ҷавонписарон ҷавонмардони тоҷикистонӣ ва дар он мамлакат бевосита худамон шоҳид гаштем ва гӯё ки ҳамон мавриди ҳамин хушунат қарор гирифтем фурӯхтани меҳнат. мисол ҳозир агар шумо қайд вақте ки мо мегӯем ки хариду фурӯши инсон мегӯем фикр мекунем дар назар дошта бошем гӯё ки фақат тариқи пул яъне пул метиҳанд одамон мехаранд он гӯе ки мисол узвои инсонро мехаранд фаршуд не. вақте ки васеътар ба мавзӯъ нигоҳ мекунем аллакай мебинем ки ин мавзӯъ дар доираи як хариду фурӯши оддӣ маҳдуд намешавад ва мо агар вақте ки меҳнати худро ба ивази пули ночиз медиҳем меҳнат мекунем сарф мекунем аллакай ҳаминам хариду фурӯши инсон аст барое ки меҳнат мо мекунем ва мо инсонем ва мо қадри меҳнати худамонро надониста мисол моро риоя накард маҷбур ҳастем ки фурӯшем меҳнатро ки фурӯхтем фарз қадри истисмол гаштем ин аллакай хариду фурӯш мо гӯё худамонро фурӯхта истодем ва ба монанди ҳамон бародароне ки дар ҷумҳурии Украина кор кардем ва мавриди ҳамин хеле як хушунат қарор гирифтем дар Россия ҳам будам ва бародарони муҳоҷирони меҳнатие ки дар Россия кор кардаистанд боварӣ дорам ки аксарашон мавриди ана ҳамин хеле хушунат қарор доранд. чаро ки мо бисёр вақт қонунҳо ҳуқуқҳои худамонро намедонем ва метарсем ки онҳо риоя кунем мабодо моро аз ҳамон ҷои кор диҳанда пеш накунад ва ҳаминам ҳаст. ҳар як фишангҳое ҳастанд ки ба ҷавонони мо таъсир мекунанд ки маҷбуранд меҳнати худро яъне худро фурӯшанд ва дар воситаи ахбори омма ман рости гап ина тавре дар боло қайд кардам на он қадаре мебинему мешунавем медонем ки дар ҳақиқат ҳамин чиз воқеист. зафар хабарнигори боҷуръат аст аммо он ҳаёте ки ӯ ҳангоми дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доштанаш аз сар гузаронидааст ва он ба мавзӯи хариду фурӯши одамон ҳарчанд нисбат дошт онро тавассути рӯзномаҳо чоп накард. бале нанавист ана бини чӣ хел аст вақте ки ман ҳамина гуфтам агар навиштани буд мақсади ман ҳамин буд лекин вақте ки бародаро қад маслиҳат кардам гуфтанд ки 137 хуб мегум боз мавриди чӣ қарор нагирем дар ватани худмон фишормон наоранд дар ватани чиз фишорам то дастгирӣ мекунам мисол ман гуфтам дар ҳамон Украина агар ба шарти мо ба сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Украина муроҷиат мекардем ва шояд онҳо дархолат мекарданд лекин вақте ки мебинем кордиҳанда чӣ хел ташкил аст ҳамин хел ташкил аст корро ки аз қадами аввали рафтан қадам гузоштан дар ҷумҳурии Украина амалҳои мо ғайриқонунӣ буд. вақте ки рафтан мегирем мебинем ки ҳамин кордиҳанда ҳамин хеле фишангор мондааст ки фишангор ҳамин хеле тарик гузоштааст ки мо худамон агар ҳар як амал кунем ҳамин амали худмон метавонад ки моро ба муқобили худмон шавад фикр мекунем фарз кунем ки намехоҳед кор кардан равед хай куҷо равед. ҳафтаномаҳои ҷамъияти сиёсӣ дар Тоҷикистон ҳар ҳафта чоп мешаванд аммо мавзӯи хариду фурӯши одамон дар саҳифаҳои он кам ба чашм мерасанд. ман инро мусбӣ арзёбӣ карда наметавонам. мисол як ташкилоти бонуфузи байналхалқӣ бо номи СА созмони амнияти ҳамкорӣ дар Аврупо ҳаст ки тавре дар дафтари саҳроӣ мисоли дафтари саҳроиён дар шаҳри Кӯло мебинем бисёр дар ин мавзӯъ фаъол ҳастанд ва ҳар як мавзӯе ки дар тамоми ҳар як моҳ онҳо мунтазам як чорабинӣ мегузаранд ва ҳар як мавзӯе ки интихоб мекунем ва интихоб мекунанд онҳо дастгирӣ мекунанд рӯзмарра доғи рӯзи мо ҳастанд онҳо кори худашон карда истоданд лекин дар он ҷо фарз кардем мо на он қадар аз ҳамон маъракаҳо мисол гуфтам мумкин ки на он қадар маводо пешниҳод мекунем ҳам воситаи ахбори чопию ҳам электронӣ гарчанде ки ҳамаи мо дар он иштирок дорем яъне ки мо худамон фаъол нестем воситаи ахбори омма худаш ё ҷасорат намерасад ё донишҳои касбӣ аст ягон чиз аст мумкин мо аз қонунҳои байналмилалӣ санадҳои қабулшудаи ҷумҳурии Тоҷикистон байналмилалӣ қабулшуда огаҳӣ надорем ки ҷуръат пайдо мекунем шуҷоат пайдо мекунем
نیکوز کنیم با هر یک سبب ببینیم مگر ابجکتیو و غیر ابجکتیوی همین همو نه با اون درجه‌ای که اونها تشکیل میکنن میگذارن ما نیکوز میکنیم و این عیبی ما است. ما شخصا اعتراف میکنم که ما باید خیر کنیم. ما باید در همین چیزایی که شاهد میشیم میبینیم با دقت عمومی برسونیم و هر یک تماشابین ممکن که هر یک نفر دوم مهاجر مهنتی باشد پتانسیلی امروز نباشد پگاه میرود و اگر از همه قانونش خبر داشته باشه خود خبر داشته باشه شاید یک جمله گفته همون رفیقان خودشون یک خدمت میکنند که خودشون مورد همین خرید فروش خشونت همون مهنت استثمار مهنتشون قرار نگیرند. ظفر میگوید خرید فروشی آدمان موضوع روز است اما توجه وسایط اخباری عامه به این موضوع کمتر است. برای روزنامه‌نگار برای انعکاس این موضوع پیش از آن به فکرم شجاعت جسارت ژورنالیستی در کار که خودش باز همه قرعه پرتوید که البته اینجا بسیار منفعت ها وقتی که ژورنالیست میبیند که به عوض این قربانی ها هیچ چیز نیست بعد نزد او انتخاب میکنه که موضوع دست گیرد یا نه. امروز البته وسایط اخباری عامه رو خیلی که من گفتم شاخه چهارم حاکمیت میگویند و در تمام سمت حیات انسانی باید تاثیر خود را رساند و امروز یک پرابلم جدی دیگر یک مفهوم نوی در علم سیاست شناسی یا در علم سیاسی وارد شده است با نام کیبرتروریسم. یعنی کیبرتروریسم یک شکل نوی تروریسم است، یعنی توسط اطلاعات تاثیر رسانیدن یا خبرهای بردروغ تاثیر رسانیدن به یک دولت یا اینکه به یک شهروند تاثیر رسانیدن یا دقت آن را جلب نمودن به خود. امروز بیشتری از مثلا دولت‌هایی که امروز جنگ زده هستند از قبیل سوریه، شام، عراق، آنها توسط اگر خطا نکنم موافق معلومات مرکز تحقیقات استراتژی یک نفر در سر کامپیوتر می نشیند در یک ماه 25,000 دلار می گیرد. تنها مقصد او دعوت کردن جامعه جهانی به خاطر جهاد. یعنی آنها این کار رو کرده می توانند، یعنی یک نفر می تواند که 1000 نفر رو به خودشان جلب کنند. پس چرا ما امروز اینقدر معرکه های سیاسی میگذرانیم، اینقدر چاره‌بینی ها میگذرانیم که پرابلم خرید و فروش آدم یا اینکه مسئله تروریسم اکستریمیسم از بین برده شود، ما این مسئله رو برطرف کرده نمیتوانیم. چرا آنها میتوانند؟ چون که این مسئله بیشتر ما نیز به نظر ما چندین مراتبه ها نیز در این منبر گفته بودم که تنها به خاطر یک رسمیت یا اینکه تنها به خاطر اونه که یک فرمان و سپارش رو اجرا کنند به خاطر همان گذرانیده میشه. چون پیشتر هم گفته بودم نفری که مسئله رو درست درک کرده نمیتواند پس نمیتواند برای کسی دیگری آن رو بفهماند یا اینکه برساند. چرا یک نفر می نشیند 1000 نفر رو دعوت میکند، حقوق و آزادی های آن رو استثمار میکند، نمیدونم از یک منطقه دور عالم آن رو به یک منطقه دیگر دعوت میکند. ما در داخل خود دولت این پرابلم رو حل کنیم. همه گزارش که مثال نسبتی ظفر اینا ما تماشا کردیم، مثال نقشی و ظفر هم بسیار خوب گفت که ممکن جرأت ژورنالیست ما نمیرسد یا ممکن کسبیت آنها ممکن معلوماتی کمتر دارند. بله البته امروز روزنامه‌نگاران ما نیز یعنی شما عقیده ظفر دروزین درست است. امروز در وسایط اخباری عامه یک پرابلم جدی هست که خود روزنامه‌نگاران آن را درک نمی‌کنند. بیشتری از روزنامه‌نگاران صاحب کسب نیستند ولی با مرور زمان آنها این منصب را صاحب شدند. دیگر پرابلم از مسئله جزئی داشته پرابلم گلوبالی می‌سازند. یعنی مسئله در نوبت اول هیچ چیز نیست، آنها گرفته پرابلم رو کلان می‌سازند، در حالی که پرابلم‌های جدی در نزد آنها ایستاده است، آن رو حل و فصل کرده نمی‌توانند. و بیشتر در وسایط اخباری عامه ما وابسته به همون سیمای تلویزیونی بیشتر مثلا رکلام ها میشود به خاطر کار قبول کردن، بیشتر در نوبت اول سیمای تلویزیونی را میگذارند. حالا که نفرانی هستند که مسئله های گلوبالی یا اینکه مسئله های جدی رو درک میکنن ولی سیمای درست ندارن، پس باید تو در وسایط اخباری ما در مجموع در تلویزیون کار و فعالیت نکند، در حالی که آن نفری که سیمای زیبا دارد ولی مسئله رو تماما درک نمیکنه، فقط گرفته یک چیز رو میخونه. یعنی در برابر سیمای زیبا و دیپلم داشتن با دانش خوب هم داشتن. دانش داشتن خوب است و
баъзе дигаре ба хотири оне ки симои зебо дорад, ҳарчанд ки ихтисосаш чунин нест, соҳибкасб нест, вале рафта рӯзноманигорӣ кору фоид дар телевизион ё ин ки радио кор мекунад, ки ин масъала хатои бузург аст. Вале гап сари оне ки шояд имрӯз рӯзноманигорон метарсанд аз ҳарос бошад ки ин масъаларо намекушоянд. ин масъала албатта ман чӣ гуфтанед, чӣ пешниҳоди шумо шорух? пешниҳоди ман ки ҳамин ҳамин нақши ваво нақстар шавад дар огоҳии насли ҷавону албатта пешниҳоди ман ҳамин аст ки бояд ин проблемаҳо чӣ хеле ки ман гуфтам ки соҳибкасб нестанд, вобаста ба симо нигоҳ мекунанд ё дигару дигар ҳолатҳо, ин проблемаҳо бигзор аз байн бурда шавад. Нафаре ки масъаларо дуруст дарк мекунад, дониши дуруст дорад, бигзор симо ҳам надошта бошад, вале тавонад ки ба идеологияи ҷомеа таъсир расонад, пас он нафарро мо метавонем ки рӯзноманигор гӯем. Зеро рӯзноманигор нафаре ҳаст ки аз тамоми ҷиҳат метавонад ки ба идея ё тафаккури ҷомеа таъсир расонад. Дар навбати дигар агар ҷомеа зуд васоити ахбори оммаро қабул мекунад. ман ин шорух як чизи дигар мумкин ҳаму яъне имкон яъне маблағи ночиз боша барои журналист ки яъне риск намекунад. хуб дуруст аст. имрӯз ман як чизро бояд суханамро ба охир расонам ки имрӯз воқеан ҳаман чӣ хеле ки гуфтам ин проблемаҳо аз байн бурда шавад ва дар навбати дигар вақте ки проблемаи молиявӣ ки баромад, ҳаминро бояд гуфт ки ҳаёти инсонҳои зиёд зери хатар мемонад ва нафаре ки аз ин масъала огоҳ асту ба хотири як хуб намедонам маблағи ночизе ин проблемаро мепӯшонад ва ё дар навбати дигар аз ҷониби ҳамон нафароне ки ба хариду фурӯши одам сару кор доранд, аз ҷониби онҳо маблағгузорӣ мешавад дар навбати дигар. Ин дар ин ҷо наметавонад ки маоши ками рӯзноманигор масъалаи ҷиддӣ бошад ки ин масъаларо огоҳ накунад барои ҷомеа. Дар навбати дигар рӯзноманигор метавонад ки ба ҳамон нафаре ки ба хариду фурӯши одам сару кор дорад бо ӯ ҳамкорӣ кунаду ин масъаларо тамоман пардапӯшона ё ин ки дар навбати дигар барои ҷомеа нафаҳмонад. Ин масъала низ шуда метавонад. Вақте ки нафаре ки метарсад масъалаеро алахусус рӯзноманигорон, чаро имрӯз рӯзноманигорони Русия, Амрико ва ё дар навбати дигар давлатҳои гуногуни олам рафта дар моҷароҳои Сурия ва Ливия ширкат меварзанд, ҳатто медонанд ки дар он ҷо марг онҳоро интизор аст, вале боз ҳам мераванд. чаро аз мо тарсанд? ва дар навбати дигар дар навбати дигар маблағи пурраи онҳо ва амнияти оилавии онҳо таъмин мегардад, вале шумо дар дохили Тоҷикистонро ман дар назар дорам ки чаро дар дохили Тоҷикистон онҳо ин масъаларо бардошта намекунанд. Онҳо ба хотири оне пул маблағ онҳоро таъмин мекунанд ки амнияти онҳо зери хатар аст, фарзандонашон зери хатар, зану кӯдаконашон зери хатар. яъне бояд вале дар дохили давлат ягон проблемаи ҷиддӣ нест. ман ҳаминҷа фикр мекунам ки инҷа таваҷҷӯҳи давлат ҳам нисбат ба ҳамин масъала мисол ба васоити ахбори омма бештар бошад ки ҳамин масъала яъне огоҳ карда шудааст. бале имрӯз алахусус президенти ҷумҳурии Тоҷикистон васоити ахбори оммаро озод гузоштааст ва дар баромадҳояш мегӯяд ки бигзор васоити ахбори омма маҳдуд набошад, проблема камбуди норасогиҳоро бигзор барои ҷомеа фаҳмонад. дар ҳоле ки васоити ахбори омма роҳнамо ҳаст ва имрӯз агар як муаллим, ман ҳамчун омӯзгори донишгоҳ рафта барои донишҷӯ гӯям ки чунин корро ба анҷом нарасон, чунки ин кори хато аст, агар дар васоити ахбори омма алахусус дар телевизион шунида бошад ин масъаларо ки ҳарчанд нодуруст шарҳ дода шудааст, мегӯяд ки ту қади ҳамон телевизион мегӯӣ. зуд васоити ахбори оммаро ҷомеа бовар мекунад ва имрӯз зиёда аз 80% ҷомеаи ҷаҳонӣ ба телевизион алахусус рӯ овардааст ва боварияш нисбати телевизион зиёд аст. ва вақте ки телевизион ё умуман дар маҷмӯъ ва рӯзноманигороне ки дар васоити ахбори омма алахусус телевизион кору фаъолият мекунанд, онҳо дар навбати аввал тавонанд ки ба шуури ҷомеа ҳуҷуми зеҳнӣ кунанд, то ҷавонон фирори ақли худ накунанд ё масалан фарҳанги бегонаро зуд қабул накунанд. онҳо тавонанд ки яъне рӯзноманигорон фарҳанги бегонаро аз дохили майнаи сари онҳо тоза намоянд ва ин ба ин аксарияти ҷомеа боварӣ дорад
ва ман хеле ки гуфтам дар васоити ахбори omma фиреби сиёсӣ истифода мешавад. Албатта фиреби сиёсӣ сода мешавад, мураккаб. Фиреби сиёсӣ баъзан факту рақамҳоро иваз кардан аст. Фиреби сиёсии мураккаб ҳолатеро ба кор рӯ овардан ки тамоман ҷомеа онро дарк намекунад. Яъне масъала дар сатҳи дигар аст, вале рӯзноманигорон ё васоити ахбори omma ӯро тамоман дигар хел шарҳ медиҳад. Масалан, ман барои шумо мисоли сода оварда метавонам ки имрӯз Бен Ладен ё Усома бини Лодан таҳлилҳо нишон медиҳад ки ин нафар набуд, ё дар навбати дигар боз таҳлилгарони худи амрикоӣ нишон медиҳанд ки ин нафар соли 2004 ба бемории худаш мурд, яъне аз олам чашм пӯшид. Вале мо дидем ки то соли 2010-11 ин нафар зинда буд. яъне фиреби сиёсӣ. Бале, яъне тавонистанд ки ба аксарияти ҷомеа бовар кунонанд ки ҳамин хел нафар аст. Дар навбати аввал Амрико дар куҷое ки манфиат дошт, Бен Ладен ё Усома бини Лоданро ба он минтақа равон мекард ва манфиатҳояшро соҳиб мегашт. Шорох, як ҷаҳон ташаккур барои иштирок дар ин барнома. Тамошобинони арҷманд, шумо метавонед агар ин лаҳза саволҳо пайдо шуда бошад ва тариқи сомонаи телевизиони Мавҷи Озод ки дар интернет аст ба мо ирсол намоед. То воздед, саломат бошед. Раҳмат калом дошт. Ташаккур.